صبح خیر دختر استاد نغزه سلامتیتان خوبه تماشابینان عزیز امروزه نواری ما می شود از طرف پژارکا در اومدگاهی رقمی 2 از نزدیک میریم اپراتور شما در نوین کاره نشان میتیم. دوستان عزیز پیش از دوام دادن نوار میخوام همه شما در یک خوش خبر رسانم. دخترکو به نزدیکی در تاجیکستان شرکت اتمی فیلیالش میکشویه. مرحمت شرکت اتمی корейская косметика мебоша беҳад маошҳои хуб дора баъд коршон осонай. оз ман як видеоча мемонам амро тамошо кунен баъд бо навора давом метем. духтаро фурсата ғанимат донен аз ҳозира номнавис кунен инами рақамора мемонам номнавис кунед дар ин духтара кора мефаҳмонатона вақте ки аллакай ширкат кушода мешавад дар тоҷикистон шумо соҳиби маош мешавед. дер накунед духтарако. ира бинен духтаро як зубнои пастаи атомӣ давои чанд дардай на танҳо барои дандон балки барои дигар бемориҳо ҳамчун мас шумо метавонед ира истифода барен. бисёр фоидаоварай нархшам арзонай. тамошобино корейская косметика дора ширкати атомӣ ҳамаи маҳсулотое ки ҳастай инҳо ҳам барои саломатии мо фоидаоваранд ҳам маҳсулотҳои косметикӣ дора. духтаракое ки кор кардан мехоҳед марҳамат инами хоҳарак да бинависен. дариҷа кор беҳад осонай. дар 6 моҳ як маротиба харид мекунен тамом. маҳсулотошон випан гуфти гапо премиум классан сифатҳои беҳтарин дора натиҷа дора ҳамаш чӣ маҳсулоте ки мегирен натиҷаш ҳастай. ина дар профессионални салоно аллакай маҳсулотҳои анамин ширкати атомира истифода бурда истиян. баъд инчунин духтарако дариҷа балото намесӯза аз ваняҳо намеафте. дар 6 моҳ як маротиба харид мекунен тамом. касе ки кор кардан мехоҳад духтаро марҳамат анами хоҳарак да бинависен кора содда када шумода мефаҳмона регистратсия обучение ҳамаш беплай. инчунин дар 2 ҳафта як маротиба маош мегирен. яке аз маҳсулотҳои ширкати мазкур ин хемахем мебошад. дору пурра гиёҳӣ буда барои бемориҳои псориаз хоришак артрит буғумдард камхунӣ диабети қанд фишори баланд стресс камхобӣ запор артроз саратони хун бемории меъда ва рӯда шамолхӯрдагӣ иммунитети паст хотираи заиф истифода бурда мешавад. ина духтаракои хушрӯ дуюм дарвоза ки дромаде тарафи пажарка якум риад мебиёен риади магазинои шишагӣ надиден 108 магазин аз ҷама навор бисёр гирифтагием духтарако марҳамат инами хел новинко омадай и халатора хушрӯ бишабинен беҳад бори хушрӯ омадай фасони баъд нархшам нархи нағзай чанд смай 350 буд 300 сомон кардагиан. нархшам нархи хушрӯай духтаро барои ҳамин намуд халата бо аз наздик биён бо арзон мекардиан. марҳамат размерашон чӣ хелай? размерашон стандарт будай духтарако ино размер надоштиян хулос без размер ниян мана. баъд инчунин двойко омадагиай спорт стил май халаторо зибоай пеш яктабакта шумода нишон метим. ана баъд двойкои спорт стил омадагиай дарози хушрӯ мана брукошонкати ино чанда 300 сомон иноям иям арзон мешава бо аз пеш биёен мана ино начосдороян духтарако иш бо беначос мана сиёҳуш беначосай и ду намуди дигаш бошад начос дорад ғавсак духтарако анаи палто бори новинкаяй марҳамат хушрӯвак ғавсак кардиганай ранги палтоай хулас нархшон 300 сомонай бо арзон мешава бо биёен аз пеш октовиам доран ҳамаи рангош ҳастай нигоҳ кунай бо сангча доштай аз ду тарафуш мана хушрӯча хулас инами ду рангай ай и чӣ хеле гуфтам ай пеш биён бо арзон мешидай бо оптумам доран мана ина марҳамат духтарако халато аз пеш и сангчора бинен чихе хушрӯ мана материалошам нағзакакай марҳамат метавонен бо айпеш омада шумоям бинен беҳад фасонан нархшон 300 сомонай бо арзон мешавад духтаракои хушрӯ умеддорам маъқултон мешава.
айнош бошад спорт стил духтарако, якташ начос дора, иш бошад бе начос духтаро. Иноям нархошон 300 сомония бо арзон мешад. Дарозан дарозишона бинен, айзону поёнан. Марҳамат хоҳишмандо, бо биёен бинед. Аз ду тараф тугмош кушода мешава, аз пешам инчунин. Духтаракои хушрӯ, як хушхабари дигар. Ҳам киртое ки буд ба Гизаяя, бисёр фирмаҳои нағзан, ино қимат будан. Ламираж, ба Гиза, ҳамашон паплинай. Марҳамат 600 сум буд, 500 сум буд. Ҳозир ҳамаш як нарх шидагай, ҳамаш 400 сомонӣ. Мана инаи намудуш 750 сомона буд, 400 сомон кардиян. Хулас иҷада ҳамаша арзон кардагиян. Мана ина диден? Турецкий ина чишкати. Ина духтарако ҳама ваёшон ҳозир ино нархошон 400 сомонӣ. Кадом меша мегирен 400 сомонӣ шидагиай. Метавонен ки бо биёен аз пеш бинен. Хушрӯваи киртоҳи чӣ намешаванд. Мана беҳад фасонакай. Чӣ хеле ки дар навораи пешум агар дидагӣ бошен, ҳаминора нархоша фаҳмидагиен ки чандӣ будан, ҳозир чандӣ шидиян. Ҳамаш хулас 400 сомон. Инами паплинои туркӣ нархошон. Мана иҷада чанд фасонай духтарако. Мана биёен бо ба ҳазур тамошо кунен. Инчунин дувойко ҳастай турецкӣ ҳамроҳи бурукошон. Ино чандӣ шидагиян? Ина 280 280 сомонӣ шидагиян. Инаи намуд дувойкои туркӣ. Мана духтарако бо биёен аз пеш бинед. Дувойкои болора я бор нишон метиҳед ай пеш. Набинед иҷада бо дувойка ҳастай. Баё чандӣ бошанд? Вайрон 300. Баёям 300 сомон будай. Ҳозир бо хушрӯтарак нишон метиҳанд, мебинем. Духтаракои дувойкара бинен чӣ хел хушрӯ ай пеш бо. Мана тоза турецкиан. Материалошда гап нести, чӣ намеша материалошон хушрӯвакай. Мана бо биёен стилиш ния обычния диден. Бо биёен ай пеш хитонам бинен духтаро. Ана вай рангшам ҳастай. Ина духтарако дувойкои турецкӣ 280 сомона аз наздик. Хушрӯвай бофчон фасонай. Мана фасонак. Хулас без размерниян ино туркӣ. Чандта гул дора, бо биёен ай пеш бинен духтарако. Хушрӯвакан. Стандартай размерошон. Инчунин духтарако анамихе киртои туркӣ ҳастай зимистона. Ино 700 сомон будан, ҳозир 550 сомон шидагиай. Размерошон ҳаст. Бо биёен ай пеш бинен духтарако. Турецкий. Тоза туркӣ. Мана айша нишонтон тиё. Мана духтаро дита ранг дора. Аба духтарако ин хеле спорт стилои новинка омадаай. Диден? Бори нав 280 сомонӣ чандта ранг дора. Нигиндорай. Мана ин нигиндорошай. Ма бе нигинша нишон дода будам. Ин намудаш бо нигиндорош омадай. Нархшон 280 сомон. Хушрӯи материалакошон. Марҳамат як бор дигар такрор мекунем. Ин навор аз бозори Корвон тарафи Пажарка. Тарафи Пажаркаи духтарако дуюм дарвоза якум ряди магазинои шишагӣ мешава. Магазини рақами 108. Биёен бо ай пеш бинед. Рақамҳои савдогара мемонам. Дар бораи доставка бо метавонед ҳамроҳи хучон ҳам суҳбат шавед.